муносибати бад ва дахолати наздикони шавҳар сабаб шуд Фарзона пас аз 3 соли зиндагӣ аз шавҳар ҷудо шавад. шавҳараш ғайриинтизори ӯ баъд аз як баҳси навбати тариқи телефон талоқашро дод. бо як орзу бо як нияти нек гӯшаки телефонро бардоштам. ба тарафам чизе нагуфту ҳамин хоҳиш кард ки фарзандамро хуб тарбияте хуб нигоҳ бин кун. ман талоқат кардам. Фарзона мегӯяд пас аз чанде ба додгоҳ даъват ва он ҷо расман аз шавҳараш ҷудо шуд. ҳарчанд бо ҳукми додгоҳ мебоист дар хонаи собиқ шавҳар маскун шавад, вале ба гуфтааш ҳамагӣ 2 соат дар он ҷо монд ва аз тарсу таҳдиди хонаводаи шавҳар ин маконро тарк кард. бар асоси омори расмӣ ҳар рӯз дар Тоҷикистон хонаводаи 34 зан мисли зиндагии Фарзона аз ҳам пош мехӯрад. ҳар рӯз ҳамин теъдод зан бешавҳар ва даҳҳо кӯдак ятим мегарданд. дахолати хонавода вазъи моливу иҷтимоӣ ва зӯроварӣ сабаб шудааст ки дар 9 моҳи соли равон беш аз 9000 оила аз ҳам ҷудо шуд. илова ба ин мушкилот муҳоҷирати кории мардон ба Русия як сабаби ҷиддӣ аз ҳампошии оилаҳои тоҷик шудааст. агар онҳо дар давлати Тоҷикистон ақд никоҳи расмӣ дошта бошанд, онҳо шаҳрвандии Федератсияи Россияро ба даст оварда наметавонанд. аз ҳамин лиҳоз аз лиҳози мусулмонӣ, яъне ки онҳо бо ақд никоҳи мусулмонӣ яъне якҷоя зиндагӣ мекунанд, вале расман дар сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ бо ариза яъне ки муроҷиат менамоянд барои бекор шудани ақди никоҳи расмияшон. масъулин таъкид мекунанд ки дар ҳолати расман дар ақди никоҳ қарор надоштани зан онҳо метавонанд ба мушкилиҳои зиёд рӯбарӯ шаванд. инҷо масъала сари тақсими молу мулк яъне ки ба вуҷуд меояд ва ҳангоме ки никоҳи расмӣ набошад, ҳамун зан расман яъне ки ҳуқуқи дар оиди ҳамун ҳуқуқҳои молу мулкӣ ва шахсии ғайри молу мулкии худ ба суд муроҷиат карда наметавонад. коршиносон иллати афзоиши мавридҳои аз ҳампошии оилаҳоро дар омода набудани зану шавҳари ҷавон ба зиндагии муштарак ва аксари вақт якдигарро хоб надонистани онҳо медонанд. равоншиносон бошанд сабур ва таҳаммулпазир набудани ҷавононро аз сабабҳои аслии ҷудошавии оилаҳо медонанд. ҷавонои ҳозираи мо гапбардор нестанд. тамоман бори зиндагӣ гапи зиёдатӣ бардошт карда наметавонанд. ҷавонои тарбия кардан дар кор. вақте ки мо ҷавонои тарбия накунем, ояндаи мо чӣ мешавад? ва ё ин ки дару зӯроварӣ, фишороварӣ, лату кӯб, гапҳои пасту баланд задан дар кор не. ҳамин насиҳату маслиҳату ин равоншинос пешниҳод мекунад ки ҳангоми сар задани муноқишаи хонаводаҳои ҷавон бояд сари вақт ба равоншиносон муроҷиат намоянд. ҳамин дили худашона холӣ карданашон дар кор. агар вай ҳамин хел ҷамъ мекунад, ман ҳозир чӣ хел ки гуфта гузаштем, ба бемориҳои гуногун ҳатто оварда мерасонад ба худкушӣ. барои он ки ваҳо гуфта наметавонанд, азоб мекашанд, азоби рӯҳӣ кашида мекашанд. идея соҳибназарон ба ин боваранд ки бо гирифтани талоқ мушкилоти зиндагӣ барои аксари занон дучанд меафзояд. бештари онҳо ба нодорӣ дучор шуда вазъи иҷтимоияшон заиф мегардад. онҳое ҳам ки ин падидаро дақиқ мушоҳида мекунанд ба он таъкид месозанд ки тағйирот дар арзишҳои ахлоқии ҷомеа ва аз байн рафтани эҳсоси муҳими инсонӣ ба мисли меҳру муҳаббат яке аз омилҳои афзоиши талоқ миёни ҷавонон шудааст. бояд ки ҷавонон барои ҳамдигар унс гирифтан ё ки ба ҳамдигар мувофиқ омадан омӯзиш кунанд. ба маънои он нест ки ишқварзӣ кунанд, ба маъное ки ҳамчун як инсон ба инсони дигар ҷинсият инҷа бояд гузошта нашавад. ҳамчун инсон инро чӣ гуна рафтор карда метавонад ва ин чиз бояд ки дар нигоҳи аввал байни ҷавонон бошад. дар чанд соли пеш ба шиддат зиёд шудани талоқ дар Тоҷикистон ҳукуматро маҷбур кард соли 2015-ро соли оила эълон кунад ва дар саросари кишвар маъракаҳои тарғиботие барои ҳифзи оила ва оиладорӣ ба роҳ монда шуд. аммо тавре ба назар мерасад соли оила ва барномаҳои баъди он ҳам натиҷае надодааст.